ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар поёни Корвон қарор дорем, кӯчаи Графзавод. Аз ин тараф худи бозори Корвон ва аз ин тараф бошад дарвозаи шаҳр ва шоҳроҳи Душанбе Бохтар. Пости Чимтепаам дар ин тараф мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, наздик аст. Бисёр бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо чихелек мебинед бозорчаи Графзавод, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 1.5 сотиқ замин мебошад ва 4 дар хона мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо дӯстони азиз, чихелек мебинед, ду бино ҳаст, аммо ин дар ҳавлӣ дохил нест дӯстони азиз. Бинои навро фурӯхтагианд, сарҳади ҳавлӣ то девори мана ҳамин биноро мебошад дӯстони азиз. Ҳавлии фурӯшӣ мана ҳамин ҳавлӣ мебошад. Аз ду ошхона иборат аст. 4 дар хона дорад, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем ва боз такхонаам ҳаст дӯстони азиз. Марҳамат. дар ин ҷо чихелек мебинед, як ҷои холӣ ҳаст, метавонед дар ин ҷо як дарвозаи калон монед дӯстони азиз ва ҳамчун ба ҷои мошинмонӣ табдил тиҳед. ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин мебошад, канализатсия ҳам дорад. Такхонаам дорад. Аввал якум дуюм мошинаро ба навор мегирем, мефурем ба такхона, баъд аз он нархи хонаро эълон мекунем. дарони бино дар ин ҷо даромадгоҳ, прихожая, коридор, зинапоя барои баромадан ба дуюм мошина, ҳаммом, якум дуюм ҳуҷра ва дар дуюм мошина боз ду ҳуҷраи дигар. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, кондитсионер ҳаст, кор мекунад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар даруни дуюм ҳуҷра дари ошхона ҳаст. дар ин ҷо ошхона мебошад. ва дар ин ҷо ҳаммом. дар дуюм мошина коридор, сеюм, чорум ҳуҷра, ҳуҷраи иловагӣ ва дари балкон. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, чорум ҳуҷра, дар ин ҷо як ҳуҷраи иловагӣ дӯстони азиз, метавонед ҳамчун гардироб истифода баред. ва ин бошад дари балкон дӯстони азиз. хона балконам низ дорад. марҳамат. ҳавлӣ боз такхонаам дорад, ҳозир нишон метиҳем. нархи ҳавлӣ бошад 480 000 сомонӣ, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 3150 мебошад, фақат ватсапу телеграмшон кор мекунад. тамом дӯстони азиз, рақамҳое ки охирашон 5031 аст, дастишон кор мекунад. ба ҳазур метавонед зан занед дӯстони гиромӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.